Ocha Oçam surati oçaşa didan ola makina la çam dila sapora makina oçacım giran akın memurum baraytı iruz mekhan tabrik kınan farzandaytı yaktaş ne Moskova digarişa İstanbul ama başımda barı dadasım yak dastagul mekham tabrik kınım oçacım dubora aynami hamay farzandot id muborak. Салом алейкум духтараку бачаку ҳама каса созин хубен чӣ гуфтан ин бародаро ман ваъда дода будам ки 600 подписчик шавад треки номҳоро мебурорум ва ҳамин 600 подписчикда дем историяи бесума мехонум живой голос 900 подписчикда бо сеюм историяро живой голос мехонум бесум ва 1000 ташид ҳар сеша дар студия запис мекунем гуфта будам ва ҳозир мо барои 8 март барои рӯзи модарон якта трек тайёр кардем. Бояд мо дар ҳамин рӯз якта бомба як клипаки нормалӣ мекардем дар ҳамин сайтмон холӣ буд. Омадем студияи акаи Фарух, студияи Бегуна уҷара чапароста кардагиян уҷао лишке кор накардесай мо намедонем чӣ кор кунем. Студияи HD Production рафтем урам бекор нестай вақт наёфтесай одам бисёр дора мо намедонем дар ҳамин бухтар дар ҳамин қирған чанд студияи ман ҳамагӣ дуташа медонистам якташ вақт надорад дигариша вайрон кардиян ҳамаша чапароста компютериш нест. Ман омадам хабар гирифтам ки чӣ гапай намедонам ва бисёр реперора мегӯм мисол ягон раҳи дир омаданӣ бошен студияи якаи Фарух, студияи Бегуна пешакӣ мегӯмтон студия кор намекуна беҳуда наёен ва ман ҳозир худам намедонам чӣ хел пешравӣ кунам. Шумо треки номҳо мегӯед ман треки номҳоро тайёр кардестам не ки студия проблемаш нестай мо ҳозир дар қирғанам студия проблемаш нестай намедонам ки ҷо бирам дар ки ҷо репома запис кунам. Ман бояд ана ҳамин рӯзи 8 март иди модаронда як клипи нормални планда буд трек ҳама буд кардам вақти запис омадам мебинам студия уже чапаросташ дагай ман вора наёфтестам намедонам рема дар ки ҷо запис кунам. Барои ҳамун трека шояд соли дига бурорем ё агар хондемам живой мехонем ё агар мақсад ман буд офиридем дар ҳамин сайт будонем ки вақт ҳамин рӯзи 8 студия вайрон буд мо пешаи 8 ҳам омадем студия наёфтем ва дар куртукови студияем агар ягонта ёфтем мерем запис мекунем дертарам партофтем дар камен гапҳои беҳуда нанависем. Треки номҳо мешава мо ай паси ура мешавем ва чӣ гуфтанем подписатсия кунен лайк бурона кунен баъзе студия дар ҳамин қирған бояд боша мегам мо куфтесем агар ягонта реперо мара тамошо дошта бошен ягон студия дар ҳамин қирған будонен дар шаҳри Бухтар дар комментария нависен номерома гирен занг бизанен чақчақ мекунем ман ҳамуҷа мерам запис мекунем. Боқӣ дар паноҳи худо бошен ҳама каса зинда бошен респект ҳамада.